салом ба ҳама шумо дар комментариё нависед ки дар бораи заданиёи ютуб видео кунед, заданиёи ютуба иҷро кунему пул кор кунем ва дар ин видео бошад мо заданиёи ютуба иҷро мекунем, пул кор мекунем. Силка барои сайт дар поёни видео мешавад. Барои заданиёро иҷро кардан аз тарафи дасти рост угли боло менюро интихоб мекунем. Дар ҷа бошад surfing плюс ютуба интихоб мекунем. Ҳама ҳамин заданиёи ютуба метавонем заданиёи ютуба дар ин ҷа иҷро кунем, пул кор кунем. Поёнтар меоем ва дар ин ҷа ман заданияи ҳама охиронша интихоб мекунам. Аз тарафи дасти рост нархша нишон додеса, аз тарафи дасти чап бошад мо метавонем заданиро иҷро кунем ва мекушоем ҳамин задани охиронгиша. аз тарафи дасти чап угли болода таймерша нишон додеса ки мо бояд ҳамин қадар сония тамошо кунем ва пул кор мекунем. яъне ки 11 сония тамошо мекунем ютуба, мо пул кор мекунем. плейра интихоб мекунем. Видеои ютуба мода нишон метаҳад. ҳам хел видеоро тамошо мекунем ва аз угли боло аз тарафи дасти чап таймершаш дад мекунем ки буд шавад. Таймерш ки буд чид, тамом пул ба таври автоматӣ дар баланси мо мегзарад. мегзарем ба таври дигари пулкоркунӣ дар заданиёи ютуб. аз тарафи дасти рост угли боло менюро интихоб мекунем. дар ин ҷа ютуба интихоб мекунем. дар ин ҷа ҳам хели видеои ютуба ҳамаамиро метавонем тамошо кунему пул кор кунем. ин ҷа ҳам хел аз тарафи дасти рост нархоша нишон метаҳад. аз тарафи дасти чап боша метавонем заданиёро иҷро кунем. мекушоем задани ютуба. дар ин ҷарам ҳам хел аз тарафи дасти чап угли боло дар вақтша нишон додеса ки чанд қадар тамошо кардан дар кора, яъне 10 сония тамошо мекунем ва автоматик пул дар баланси мо мегзарад. плейра интихоб мекунем. видеои ютуб сар мешавад ва дад мекунем ки таймериш буд шавад. таймериш ки буд чид, ин ҷашам ҳам хел пул ба таври автоматӣ дар баланси мо мегзарад. мегзарем ба таври дигари пулкоркунӣ. аз тарафи дасти рост бо ҳам хел менюро интихоб мекунем ва дар ин ҷа бошад заданиро интихоб мекунем. дар заданиё пул бисёртар кор мекунем. заданиро иҷро мекунем. ва ҷа категория, дар бари категория мо ҳатман ютуба интихоб мекунем. ва ҷа работа бояд ютуба ки интихоб кардем фақат мода заданиёи ютуба нишон метаҳад. заданиёи ютуб ҳастай, найти ответ на вопрос на ютуб, ҳамин задания ҳастай. бояд заданиёи дигар бошад. комментария дар ютуб менависем дар поёни видео ва пул кор мекунем ва подписатсия дар каналам мекунем, пул кор мекунем. аз тарафи дасти рост бошад нархошро нишон додеса задани якам 7 рубла ва дигарош бошад 1 рубля. ман ҳамин подписатсия канала интихоб мекунам. мекушоем дар ин ҷа мехонем ки барои ҳамин заданиро иҷро кардан мо дар чӣ дар кор аст. барои заданиро иҷро кардан мо бояд ки подписатсия кунем дар ҳамин канал ва колокольчикро гирён кунем. каналаш номи канал бояд ки номи канале ки мо подписатсия мекунем ремонт и поддержка часов бошад. поёнаш даboша силкаша мондагия, ҳамин силкаро мекушоем ва подписатсия мекунем дар ҳамин канал. пеш аз подписатсия кардан мо бояд ки начал выполнениеро интихоб кунем ва дар вақте ки мисол мо заданиро иҷро кардем ҷабо моро гуфтагие ки чӣ дар корае ки мисол мо бояд ки дар ҳақиқат мо ҳамин заданиро иҷро кардем. називани силка вашего канала с которого подписывались. агар мисол видео тамошо карда бошед силкаи видеоро ва ҷа начал выполнениеро интихоб мекунем. болотар дамием силкаро мекушоем, силкаи канала. дар ин ҷа подписатсия мекунем дар каналаш. ин ҷа соатҳоро нишон додеса ремонт поддержка часов номи каналаш. ин колокольчика фиседа мемонем. аммо мо дар канал подписатсия кардем, канали худмонда медроем. аз тарафи дасти рост угли боло дар 3 нуқтагаро интихоб мекунем. поделитсаро интихоб мекунем. копировать силкаро зер мекунем. силка копировать мешавад. меоем бо дар сайте ки мо пул кор кардесем. поёнтар меоем. дар ин ҷа ина силка задани нависагия, поёнашда ма силкаи каналма мондагием. шумо просто ставита зер мекунед, силкаи каналтонро ставид мекунед. силкаи каналтонро ки ставид карде, поёнашда боша отправита интихоб мекунем ва тамом ина отправить чид, ҷа навист ки спасибо, ваш отчет принято, яъне ки задани мо қабул шид, рекламодатель проверка мекунад. мо дар ҳақиқат ҳамон каналда подписатсия кардаги бошем, пул дар баланси мо мегзарад. ба ҳамин видеои мо ба охир мерасад. то видеоҳои дигар.